Гол бизанед, занед гол ба дастаи ҳарифон, шавад машҳури ҷаҳон футзали Тоҷикистон. Мо ба шумо боварӣ дорем, футзалбозони бо нангу ба номуси ватан. Тоҷикистон Ба пеш! Ба пеш! Ба пеш! Тоҷикистон! Ба пеш! Офарин, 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 футболбозон, фатҳу зафар биёрем барои Тоҷикистон. Бале, ана ҳамин орзу ҳавосоқти мусофияти бобитон ҳамаи неверошу ҷамъ карда, мана барои мухлисӣ ба мулки зебоманзари Узбекистон рафташем. Хиёл накунем, ки бобитон бетарафай. Не, ма доим шуморо дуо метум, ки шумо ҳамеша пешсаф бошед. Шумо фахри бобитонед, шумо фахри ватанмонем. Парвардигор шуморо қуввии рустамона ато бикунаву ҳамеша дар сафи пеши ҷавонмардон бошед, бача. Тоҷикистон! Тоҷикистон! Тоҷикистон!